бозори Корвон даем духтарако марҳамат ина даҳм дарвоза аз тарафи Тилло бозор ҳозир ворид мегардем. аз наздик ман шумода нишон метам акция рафтестай дар мағозаи дӯстдоштаи мо шумо иҷада тез акция мекунанд духтарако нигоҳ куненда ина аз анами тараф ряди магазинҳои шишагӣ якм магазин меша рӯ ба рӯи лифт духтаракои хушрӯ либосҳои туркиро бо арзон кардаган фатачаҳои фасони кӯдаконаро арзон кардаган двойка футболка чизе ки мегирен ина марамат арзон шудагай каседа дар кора духтарако рақамашон ҳаст нависен доставка низ доран агар омада натонен марамат муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ҳамаи чӣ доран бинен чӣ хушрӯи буракушон ҳамаш оригинал. тамошобинони азиз боз ҳам акция рафта истодаи дар анамихел футболкаҳои фасони турецкӣ нигоҳ кунен ҳаминоро чанд мефурӯхтен 110-120 ҳозир чанд шид ҳозир 60 ина духтаро 110-120 сомона футболкаҳои оригинали туркӣ 60 сомон шудагай марамат як баробар арзон шудагай каседа дар кора метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд хоҳен биёен аз наздик хитон бинен бозори Корвон тарафи Тилло бозор даҳм дарвоза дасти чап мешавад тарафан дасти чап якм магазин рӯ парои лифтай ряди магазинҳои шишагӣ марҳамат иҷара ма тез навор мегирифтам даретон боша аксияҳои зур доранд фақат борои хушрӯи качественира беҳад аксияҳои зур карда бо нархҳои дастрас пешниҳод мекунанд марҳамат кадомеша мегирен инами футболкачаҳо размеро чӣ хел бошаё а 1 сола то 10 солара турецкий оригинал 60 сомон шудагай чӣ хеле гуфтам омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд беҳад хушрӯвай ҳозир дигар навораш ҳам тамошо кунен акция бисёр шудагай ҷада ҳамаша якта ба якта хушрӯ карда пешниҳод мекунем нигоҳ кунен диден 60 сомон кадомеша мегирен 60 сомоне бинен аҷиб фасон турецкиёи беҳтарин чӣ хеле гуфтаистиян дар Туркия ҳатто ин нарх нестай лекин шумо ҳозир аз анами нуқтаи савдо омада 60 сомонида анам хел футболкачаҳора аз ами 1 сола сар карда то 10 солара размер меёбен метонен харидорӣ кунен ҳеҷ чӣ намешавад качестваш беҳад фасонай тамошобино нигоҳ кунен инамино 250-270 сомон будан турецки двойкачаҳои фасони хушрӯ акция рафтаиста 150 сомон шудагай марамат ина каседа дар корай метавонед сезонаш омадагай метавонед барои духтаракотон дархост кунен пахтаги тоза бори туркӣ мана то 8 солара размер будай ай чанд сола ай 2 сола то 8 солара размер меёбен ина 150 сомон кадомеша мегирен 150 сомонӣ даретон боша ман иҷара тез навор мегирам аксияҳои беҳтарин доранд беҳад борошон арзон мекунанд ина марамат аксияи навбатишон бозори Корвон тарафи Тилло бозор даҳм дарвоза якм магазин рӯ барои лифтай дасти чап нигоҳ кунен чӣ хушрӯ кадомеша мегирен ина 240 сомон буда диден ҳозир боша нархаш 150 сомон шудагай мана марҳамат размеро ҳастай беҳадам бори хушрӯай нархи беҳтарин шок гуфти гапо ина марамат 150 ира бинен чӣ хел хушрӯай духтаро двойкача садигравак да гудак да фасонак ягон ҷо мебарен хушрӯвак ина беҳад хушрӯ 150 сомонда як формаи турецки фасон метонед аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен чӣ хеле гуфтам омада натонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд қиматира лакош фасонай тамошобино касоне ки оптове мегира барои савдоку ҳами полни ҳами магазин да чизе ҳастай туркӣ ҳамаша арзон метиҳанд нархи туркия метиҳанд ина ҳамаи чӣ доран иҷада ина дар кор боша биёен иёра чанд каден иношам 150 сомон ва ира бинен духтаро и тройкай ай бо диден чӣ хел хушрӯ ирам 150 сомон кардагиан мана марамат успед кунен ки тамом нашава ина 150 сомон ай 2 сола то 5 солара размероша меёбен духтарако грандиозни акция рафтестай нигоҳ кунен дар тройкаи турецки бори гуанҷу беҳад хушрӯй инамино 250 сомон 270 сомон кам набудан ҳозир супер акция кардагиан 150 сомон бовар мекунедам хушрӯй материалаш ина сезони ҳами омадагай як бор биненда чанд намудуш ҳастай диден кепкаш кати 150 сомон ҳозир бовар кунен ами кепка худаш то 50 сомай леки ҷада шумо тройкаи фасона метонен 150 сомонда харидорӣ кунен инамиёшам двойка тройка диден
ҳамаш 150 сомониш дагай. Каседа дар кораи биёен духтаро. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, даҳм дарвоза дасти чап, якм магазин рӯ ба рӯи лифт. Ина ёш двойкая, на? Ина ё двойкаи муслинай духтаро. Иёям ами 150 сомониш дагай. Касоне ки гирифтаган хучон медонанд ки ё чихе двойкаи қиматия, чихе двойкаи фасонан. Ина марамад иш бо тройкая диден духтаро. Брукушкатия, майкакатия, баъд футболка дора. Чи дора рубашка. Хулас духтарако 150 сомонӣ. Омадан наметонен, нависен, доставкатон кунанд. Беҳад борошон фасонай хушрӯвай грандиозная аксия рафтестай дар тамоми намуди анамхел либосако. Ҳам духтаронаш ҳаст, ҳам писаронаш. Ино двойкае то 8-9 солара размер ҳаст. Иноям 150, мана 250 сомон буд. Ҳозир 150 сомон шудагай барои муштариён. Чӣ хеле медонед, аз ҷама навор бисёр кардагим, аксия доранд тез. Ина аксияи навбатишонам беҳтаринай, қафон намонен. Ана иноям нигоҳ кунед духтарако, иноям аксия шудагай. Тройкачан дидед, сумкачаша бобинед. Сарафан, маечка. Ира бинен чихе хушрӯ. 150 сомоне ва иёша бинен духтаро тройкача. Мана иш аллакай духтарона. Ҳозир бачагиша нишон додем. Ина иҷада бо духтаронош 150 сомон. Духтари дар кораи бачагӣ, дар кораи ҳатман дархост кунен, доставкатон мекунанд ё ки биёен. Ина тройкачош боша бо бачагиай. Ягон ҷо бурданда хушрӯ гудагда нигоҳ кунен, мепӯшонен, мебарен меҳмонӣ. Беҳад фасонча садигдаям хушрӯ мепӯшанд. Духтаро сифаташда гап нест. Охира бинен чихе хушрӯай. Мана марамад нархи беҳтаринай. Ин нархда шумо ягон ҷода ин хеле либоси фасон намеёбен. Успед кунен ки тамом нашава, дархост кунен, доставкатон кунанд. Ва духтарако нигоҳ кунен, аксияи грандиозне рафтестай дар анами хел киртои фасон. Медонам ки духтарако бисёр мекованд. Ина марамад барои фарзандотон 250 сомона, 300 сомона кирто, 150 сомон шудагай то 12-13 солара размер аст. Ина бинен чихе хушрӯчае, размерои беҳтарин. Беҳад хушрӯча. Мана 150 сомон. Духтаро расветкоша ҳозир ҳамаша нишонтон метиҳам. Дар кортон боша, тамошо кунен, интихоб кунен. Дар равакак доставкатон мекунанд. Ё ки биён ина сиёшам аста. Иш бо моделиш дига хелтарак, ина марҳамат бинен чихе фасонаке беҳтарин нарх. Успед кунен, тамом нашава. 150 сомон. Ина ҳамаш ба хотири шумо дӯстони азиз. Биёен бозори Корвон, тарафи Тило бозор, даҳм дарвоза духтаро. Иёра бинен охир расветкора. Иша ишда хушрӯвай. Ина марамат ҳамаи 150 сомон. Шок нарх бовар кунен. Хеле киртои фасона 350 сомон мегирен. Леки иҷада 150 сомон шудагай. Даҳм дарвозаи Корвон, тарафи Тило бозор. Тамошобинони азиз, дасти чап, якм магазин. Ана лёнакои хушрӯрам 150 сомон кардагиян. Ино роҳатам барои кӯдак бовар куненда. Ина марамат ҷо пӯшак мешава. Мисол садик пӯшак берун. Хулас беҳтаринай. Мана дар сезон аксияи грандиозне рафтестай 150 сомон. Мана марамат рақамушон ҳаст. Бинависен, маълумоти бештара аз хучон пайдо кунен. Ина двойкачо бо 100 сомон. Диден чихе хушрӯая. Хулоса дӯстони азиз, як бори дига ҳамин магазина пурра нишонтон бутам, як бор рақтон биненда иҷада духтарона, писарона чизе ки мебинен ҳамаш бори гуванҷу, бори Туркияй. Мана то 16 солара размер доранд. Нигоҳ кунен, ина миёя ки 350 сомон будан ку ҳамиёрам арзон кардагиян. Касумуруко 600 додан то 500 метемшон. Дигаша ҳамаша 250-260 метема клиент. 350 мора. Ёш 550 будан то 380 метем. Ина диден ҳама чизшона арзон кардагиян. Будан 300 метем ёра. Ина калонора 350 шон метем. Ва ёшам 350 метем. Хулоса нигоҳ кунен. 270 метем. Борошона бинен чихе хушрӯвай. Ҳама навай арзон шидагия клиенту марҳамат ҳамаш арзон. Кадом меша мегирен борои туркӣ. Мана бихара барои савдо як ҷо магазинам арзон нархи Туркия ҳисоб мекунем метимаш. Ина диден духтарако. ҳисоб намекунем. Ина тамошобина марҳамат метавонен биёен аз пеш бинен. Камизонам аст, тамоми чиз ҳаста арзон. Ина ҳадилаком ҳаста. Некстакоям арзон. 600-700 мефурӯшанд.
мода 380 сомон. اینا То دیدین 12 سالاره هست. تا 12 ساله هسته تا 15 ساله 16 سالاره هست. یا چنده 380 بودن 200 سومون. اینا تورکسکی. دیدین دخترکو ای چی 5 تون ساله دیگه تا 15 میفوره سالاره. تماشا بینا همه چیشون ارزان کردگن اینا بیاین بهترین لباسکای خوش رو را با نرخ ارزان چیگریو کرده هم کنه ارزان شدگیان. کوفتچکا و وای دوره دیدین 700 چی دوره؟ سومون 500 سومون برو کرتا کاستوم. اینا 500 برو سومنش دای کرتا ترویکا کاستوم. عجیب خوش رو مانا منه بروک شدیدین برو کلونی کرتا خوش رو کاستوم. رزمیروش هم 500 سومون هسته کامپلکتش. 500 700 بودن سومون 500. بیاین دخترکا